خاطراتون میکنم دوستان عزیز از انمی روز زبور محکم زبور برادر ما محکم تو نواری که دو نوار کردیم اما هر دی نوار چقدر مبلغ در شما جمع شد 323,000 результат бачак мара вазминхона палата бурдан алҳамдулиллоҳ саломатиш соз шидестай анализоша гирифтем алҳамдулиллоҳ аммо оператсия мегуфтагишон намешавад яъне костни мозгиш пастрадат кадаги неста яъне и атмини чида и ҷарроҳӣ вазбинаш админи чи Rahim Production. Ассалому алейкум ҳамватанода. Инами ду мошинаем мерем граница барои заезд виз иммигратсионный. Инами мошина дар хизмати шумо ҳамаш чоркаса. Ҳоҷи иммигратсион кита гирифтӣ? Чиқа гузашти? иштиягаям асад зинда бошӣ. Инами ҳамаш гузаштагиам. Мошина ҳата чоркаса хуб айда микроавто че микроавтобузо чоркасаро қама намекунам. Ман бачаҳоро ҳамаша гузарондем. Ягон таж документ надоштам. Ҳама зинда обод бошен, занг занен. номеро дар ҳамин видео мешава. Зинда обод бошен. салому алейкум дӯстон ва ҳаводорони сонаи раҳим продакшн. дӯстони азиз, умедвор ҳастам ҳар яки шумо тансияту хонобод ҳастен. худованд нигоҳбони ҳар яки шумо бошад. ҳазор раҳмат ки дар канали мо обунаена, дастгирии лайка фаромӯш накунед. имрӯз суҳбати мо ҳамроҳи падари абубакрҷон акай аминҷон мегзара. як бор дига салому алейкум мегем акаҷони азизи мара ва иншааллоҳ ки ба ҳар яки шумо хабари хуш дорем. и боиси анам хирсандию хушбахтӣ ҳар як кадоми мо шумо мешавад ки шумо мегуфтед ки гӯдак ин қадар ширинрӯака, ин қадар мебиниш бовар ки ҳамон қадар нигоҳш мекунӣ ҳамон қадар ширин мешава. имрӯз барои падари анами абубакрҷон як сурприз, як хабари хубай иншааллоҳ боварӣ комил дорум. як бор дига ассалому алейкум акаҷон. салому алейкум сози ака абдурахмон. як салому алейкум ба мухлисо. салому алейкум ҳаматонда миннатдорӣ хидмат ҳамаи бародаро ва паву хоҳаро модару падарода мерасонем. ҳазорон бор шогирд дастгирӣ кардам. чӣ хеле ака аминҷон, результат хушхабар барои мардум бародарони хайрихоҳи мо чи акаҷон? результат бачак мара вазминхона палата бурдан алҳамдулиллоҳ саломатиш соз шидестай анализоша гирифтем алҳамдулиллоҳ аммо оператсия мегуфтагишон намешавад яъне костни мозгиш пастрадат кадаги неста яъне и атмини чида и ҷарроҳӣ вазбинаш админи чид алҳамдулиллоҳ палата бурдан мумкин ба наздикӣ ҷавоб монд яъне иншааллоҳ. фақат ҷавобтон метавон зери назорати духтур месед? як ҳафтада дубор миёремша больница давоми 2 сол. шербача худаш чӣ хеле ихили эҳсосот? алҳамдулиллоҳ ай рӯзи овардагимон ҳазорон бор шугр беҳтарини ҳушёр шидагия бозӣ мекунад, авқот мехӯрад, ҳама тарафа дастгирии бародаро чӣ хел буд? ҳама шуморо як чизи дигара хотиррасон мекунам дӯстони азиз. аз анами рӯз зубор маҳкам зубори бародари мо маҳкам ака дурусте аммо камбудиёи буд то қадри имкон ба дастгирии бародару хеш табору наздикон аллакай ки ҳал шид бигем. алҳамдулиллоҳ. чӣ қадар маблағ дар картаи шумо аз якум навор то наворе ки ду навор кардем аммо ҳар ди навор чӣ қадар маблағ дар шумо ҷамъ шид? 323,000 наличка дар карта дар карта. дар даст ягон кас хабаргирӣ ягон чӣ омаданд? омадан бародар омадан хай наличка тамин 1000 сум 2000 3000 овардан додан алҳамдулиллоҳ. овардан додан. ина дӯстони азиз аз ҳамаи шумо сипосгузорем дӯстони азиз. чӣ қадаре боша набоша 1000 рубл 100 рубл мисол 500 рубли шумо сабаб шид ки аввал аллоҳи меҳрабон дуюм агар ҳамин чиз намешид бисёриёт занг задем қувват ба анами падари меҳрабон бахшидем ки мои балинсае ки мисол кӯдаки шумо хубай чандин тоаш ҳамин гапа гуфтанд ки мо бурдем айҷа шифо ёфтана бо як чизе буд ки барои шумо мотиватсия медод дар ин мулки ғарибе ки хай шояд ки фарзанди ман ба ҳамин рӯзо разане ки алҳамдулиллоҳ ҳамин хабарҳо ва ҳамин результатҳо дар шумо ошида.
худованд фарзанди ишка ин рӯзора набинад, падари ишка фарзандша набиёра балницаву мақсад ин азобҳоро набинанд. Аллоҳи бузург дуогӯ ҳастем. ҳазор раҳмат. Ҳамашон модаро занг заданд, падаро занг заданд, даже бародарое буданд ки занг заданд, гуфтанд биё фарзандта барем дига давлат бо Израил, Индия барем. мақсади че мекунем. Ҳазор раҳмат ҳамашда. Алҳамдулилло ин ҳамиҷа фарзанда ки ман шифо ёфтестай ба хости Аллоҳ. иншоаллоҳ ба наздикӣ шояд ки ҷавоб монтиянам. бале дӯстони азиз, агар иншааллоҳ ки ҷавоб додам во машааллоҳ беҳтарин мешава. ҳози аммо вақте ки ҳоз ҷарроҳӣ чанд рӯзи гуфтагиан ё чанд моҳи гуфтагиан ҳамош бигзара баъдана баъд ҳар як ҳафта пас ду ҳафта пас меёрен як мебинанд. ҳафтада ду бор. як ҳафтада ду бор меёрен. сешанбеву ҷумъа. ягон соат мебинанд, ҳамун ташхис химиятерапия мекунанд, анализ мегиранд, кани чӣ хе рафтеста, ҳами саломати гудак, ҳамин тарафҳошда мекунанд. машааллоҳ беҳтарин беҳтарин. дӯстони азиз, ҳазор раҳмат ба ҳар яки шумо. зубор маҳкам. иншааллоҳ ки фақат як чиз дигара дар охир акам инҷо хоҳиш мекунем ай бародаро ки фақат дуо кунен. анами дуои шумо беҳтарин чизай ҳози. алҳамдулилло тамом. зубор маҳкам. ҳазор раҳмат калон дӯстони азиз. ҳар чизе ки бо як кори мо дар Федератсияи Россия ба хубӣ анҷом ёфт. хайр дӯстони азиз, то барномаҳои оянда.